Алейкум бародаро, ин бародар номиш Исломай. Акҷо якаҷо. Нояи Хуросон. Ай нояи Хуросони бародар, мақсад 3-4 телефони вайрона дошт, овад болоштум дод. Я телефони гизала додум. Телефон чӣ хела ака? Телефони гизала, телефон айшон. Лайк бизанед, омада гирифтам бигиред. Ина шаҳри Қурғунтепа, кӯчаи Бовор магазини. Ина магазини Субҳонай. Бозори Фаровонда бародаро точка дорум. Бозори Фаровонда дукони 121 ҷо шогирдом ай. Бозори Фаровонда. Ина ранги бародар, мақсад телефон метен, болоштум метен. Алишида Қурғунтепа, бин шаҳри Қурғунтепа, кӯчаи Бовор магазини Субҳонай ина. Бозори Фаровонда дукони 121 ҷо шогирдом ай бародаро. Кален бародар шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Кулоб занг мезанед. Телефон метен, болоштум метен. Алишида бародаро Қарған мен. Озира Душанбе Қарған лезваш дага 30 метр сахват 40 минута Қарған намерас бардар. Кадум нашаҳри Душанбе мен бием бардаро. Алиш болоштумда iPhone 11, 12, 13, 14, 15 лобоха телефон дорем. Марҳамат. Чӣ хела телефон ҷиё? Телефон зурай. Бачаҳо тамошо кунед, як та лайк бизанед, биёед гирифтам бигиред. Ина бардаро. Шаҳри Қурғунтепа, кӯчаи Бовор магазини акастум. Кадум айраи дур мен, я такси 33 давши кӯчаи Бовор магазини Сапон барабар. Ҳама бардаро медона биена. Бозори Фаровон дукони 121. Бардаро Instagram, YouTube, TikTok, YouTube дам канал дорум. YouTube да телефон, тиҷабдан YouTube дам канали хидмат. Дар панаи худо бошед.